Моҳи нуру раҳмату ғуфрон, куҷо ҳастӣ, биё, моҳи шуқ. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Аз Абу Аюб, Худованд аз ӯ розӣ бод, ривоят аст, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: шахсе моҳи Рамазонро рӯза дорад ва сипас 6 рӯз аз моҳи Шаввол баъди он рӯза гирад, монанди савоби яксола рӯзаро ба даст меорад. Ривояти Муслим. رمضان أهلا بك رمضان، نرقى بك رمضان. Уламо дар шарҳи ин ҳадис мегӯянд: ҳар шахси мусалмоне, ки моҳи Рамазонро бо ихлос рӯза бигирад ва сипас 6 рӯзи моҳи Шавволро низ рӯза дорад, савоби яксола рӯза доштанро мегирад, зеро дар шариати ислом ҳар як амал ҳадди ақал 10 савоб дорад. Пас як моҳи Рамазон савоби 10 моҳро дорад ва савоби 6 рӯзи рӯзаи моҳи Шаввол 60 рӯз аст ва бо ҳамин 12 моҳ комил мешавад. Рӯзаи моҳи Шавволро инсон метавонад 6 рӯз пай дар пай дорад ё ки алоҳида, ё метавонад рӯзҳои душанбе ва панҷшанбеи онро рӯза гирад. Хулоса, пай дар пай рӯза доштан дар моҳи Шаввол шарт нест. Муҳим ин ки 6 рӯз аз моҳи Шаввол рӯза гирад. رمضان أهلا بك رمضان، نرقى بك. Бародар ва хоҳари имониям, инҳо ҳама як фурсатҳое ҳастанд, ки Худованд бар мо насиб гардонидааст. Савоби рӯзаи як моҳи Рамазон баробар бар 10 моҳ мешавад. Савоби 6 рӯз рӯзаи моҳи Шаввол баробар ба 60 рӯз мешавад. Ин ҳама фурсатҳоро Худованд бар мо насиб гардонидааст, пас аз ин фурсатҳо истифода барем. Ва салом бар он шахсоне, ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд.